Bileti haja selfie mekanı internette ame partner ki oxiri repi ma ami bay. Nem naqta repi ma. Ma даже haja selfie namekan surat namigiram. Ma chana dorum ma khona medrum chi khali metova. Barakat nest sumyamida. Namiduni зиндаги чӣ гузаштааст режими хоб рӯз бедори шаб хоби рафтани шонемси аз репи тоҷик мисле ки Роналдо аз Реал рафт. мухлиси футболку нестам, мухлиси Роналдо ҳастам. Ман гирга ба Русиндо Пагади мегум ягон репере пайдо намешавад ки ранги мухлисои ман мухлис дошта бошад. Шери нари просто гарданит пашм надора. салому алейкум мардум, салому алейкум дӯстои азиз. Ин барномаи Comment Hype дар канали Team Music Awards. Имрӯз мо чӣ хеле ки ваъда кардагӣ будем, як нафар даъват кардем, акаи Шаҳбоз. Салому алейкум я бор дигар, хуш омаден. Акаи Шаҳбоза даъват кардем. ҳозир намедонам акума Шаҳбоз гуфта муроҷиат кунам ё ки шонемсӣ бугум. Иша ҳозир чонгав мезананд ки ба фикри ман Шаҳбоз. Тогда Шаҳбоз буд. Шаҳбоз. Дар бораи шон суҳбат мекунем. Мешавад. Мешава. Зери видеое ки мисол ҳамин охирон рӯзо дар ин ҳамин як ҳафта, 2 ҳафта пеш ки мисол як ду навигарӣ карден, репи ки бироварден дар байни мардум бисёр ҳам просмотри зиёд гирифт, ҳам мухлисо қабул кардан ҳамин чиза. Мо зери ҳамин видеоро айназар гузарондем, бисёр комментариҳои хуб навистанд, хай ҳастанд мисол бисёри одамо ки комментариҳои бадам менависанд, хай хеле дар ҳама ҷо ҳаст. Аммо ҳаминҷа комментариҳое ки баъзеша мисол кадоме ки ҳамон комментариҳое ки хуб ҳаст, мо ҳаморо гирифтем, гуфтем шумо да пешниҳод кунем, кадомша ки мисол шумо дидагӣ нестен, ҳамон одамое ки менависанд, меҳнат карда мисол, гуфтем ҳамёда шумо ҷавоб диҳед. Тайёр. бисёро навистанд ки дар байни репсароён шонемсӣ номер 1 аст. Ҳамин чизро қабул дорӣ? Не. И чиқа бугум фантазияи худи ҳамон одама, барои ҳамон одама шонемсӣ рақами 1. ҳамон одаме ки ҳамиро нависта худаш ҳамихе мекунад. А так дар реп прайд реперои ки ҳар як репере ки талант дора ман ҳеҷ каем. Ман хондаам наметавонам, стилам надорам. Читкамам соз нест. Прай реперои ки худтона номер 1 ҳисоб намекунед. барои бачаҳои безан як реп хонед, ин чӣ гуна реп мешуда бошад? Ну, практически одаме ки смс навистагӣ ман фикр мекунам ки саволи ида ҷавоб додан дар кор нест. барои чӣ? Барои ки братан ҳар як репи ошиқӣ уже ҳамин темаи ошиқӣ кишид барои бачаҳои безан мешавад. ҳеҷ вақт барои бачаҳои зандор нест. палёни намекунам асири марда куд. беҳтарин. Навистанд ки чаро имсол дар рӯзи иди ошиқон ягон репи ошиқӣ нахондем? Ну, ошиқӣ уже мада зебанда нест. аз баҳри ошиқӣ гузаштем. мақсад ай баҳри ошиқӣ гузаштем, баҳри мухлисон мехонем ошиқиво ба гузашти синни сол мефаҳме ки ишқ симиятай, ишқ хонатдай. ишқи ту дар реп дар кор нест. гуфти гапо ишқи ту наву буда какое аст ки 2 шоколад чон ҳозирашда 2 шоколад талаб мекунад. гуфти гапо як курткачаи баҳорӣ. беҳтарин. шонемсӣ агар имконият бошад ҳамин репро бо забони русӣ мехонден. охирон репе ки дар бораи вирус буд. Ну бародар ман дар реп софтагидм ки ман гирга ба Русиндо Пагади мегум худи хулосата бурор. ман отрицат намекунам, ман русӣ дастам. аксентам безебай. мақсад мефаҳмам, гап задан наметавонам. акаи Шаҳбоз ҳамин репа агар 4 дақиқа мехондӣ хуб мешуд. ба фикри шумо 2 дақиқа кам нест? муҳим ия ки дар худ 10 дақиқа боша, худ 20 дақиқа боша, чанд қайр ки дарозш кунем, мо дар вигнитара барои ютуб сум бисёртар кор мекунем, рехта медонӣ. аз рӯи просмотр. Не ки муҳим ҳам ия ки фарқши чанд дақиқа дар главни мақсада ҷо карда бутонӣ. ба фикри шумо дар ҳамин 2 дақиқае ки ҳамин репа хондем, мақсади худтона фаҳмонда тонистем? ба фикри шумо ман фаҳмонда тонистам. ман гарчи реп ҳароме, ман узр мепурсам ба тамоми мардуми мусулмон ки ман номи пайғамбароро ҳатто дар реп гирифтагим, мисол ҳазрати ҳуда ва чиёро дар реп гирифтам ки ҳеҷ чиз ҷоиз нест ба фикри ман. Ну акма як ҷиҳат фикр мекунам ки вақте ки падару модар фарзанда насиҳат мекунанд ё ки муаллима дар мактаб, кӯдака фаҳмондан қинай бояд дар сатҳи психология мо буфурӯй. ман ба ин хотир нияти ман масхара набуд ки ман номи пайғамбарро дар реп гирифтам. мақсади ман ин буд ки
ҳаст дар интернет намесозам писои ҳоҷи мирзо ҳастанд ки ҳаст молодежа ки реп гӯш мекунад амри маъруф не. Мисол як ба забони худмон бигем кӯчагӣ када фаҳмондемаш. Мақсадам буд. Содаву омафаҳме ки мардум қабул мекунанд чиза. Беҳтарин. Иҷад як савол дига доданд ки ягон чизе ҳаст ки дар бораш реп нахонда бошӣ? Бале. Чӣ чиз? Вақт. Тасмим ҳаст ки ну чӣ хел бигум чиза як рӯз ман навистам худам дар тексту маъқул нашуд удалидам чанд бор чизаре ки ман мехоҳам баъд билохир кардам шуд ки ман ира хонданам бефоида боро ки вряд ли мефаҳмам. Вақт чӣ хел гузаштани вақт дар мозги одамай ман фикр мисол слишком философия калон дора из-за этого ман фикр мекунам ки хондани ҳамин чиз шарт нест намефаҳмам. Бале. Ака ҳоли репа бас накун, ягон нафар мисли ту бо истеъдод нест. Репхониро бас карданӣ? Ҳа, ман имсол нияти рафтани ҳаҷ дорам. Бишкай мухлисои ман беҳтаринанд. Мухлисои ман ҳамон вақт мухлисои беҳтарине ҳаст ки ман гуфта наметавонам ки дар реп ранги ман репер пайдо намешавад. Пурра аймада зур, аймада садта зуро пайдо мешавад дар реп. Не ки дар реп ягон репере пайдо намешавад ки ранги мухлисои ман мухлис дошта бошад. Ман мухлисом беҳад муҳимай. Баъзан ҳамон қадаре ки мухлисон маро дастгирӣ мекунад, ай увода бо касои чӣ хел бигум наздиктаре ҳаст ки ман баҳри вой мухлисонро мепартам. Мисол мухлис меомад дар интернет маро мебинад чизере ки ман мепартам. Ҳар чизе ки ҳаст интернета нест мухлис дар наздиктар ӯ не малоикаи дикитифа ки ҳамон вақт назорат мекунад. Мақсад ман ин уже реклама нест чи нест просто аз барои худам ҳамин нияти ҳаҷ кардам. Мада дар кор нест. Баъди адои ҳаҷ тамоман рӯи саҳна намебарад. Ман ҳами чӣ хел бигум агар ки ҳаҷ бирам, агар ки дар насибам бошад намбурам зинда бошам, ман бовар мекунам ки билети ҳаҷа селфи мекунам интернета мепартам ки охири репи ман ҳами бай нуқтаи репи ман даже ҳаҷа селфи намекунам, сурат намегирам. Беҳтарин. Акаи Шон барои мухлисон як сюрприз мекардин бо ҳамроҳии Навик ва Ралик. Як трек мехондин, дар нақша нест? Ралик ва Навик худшон рӯ ҷудо шуданд, ман дигар қайтиба куҷо хушам. Хайрат ҳамин чиза мо нахонда чизе ки мара вешта мегӯянд ки ту кадом группаи бурай ҷазиб мекунӣ. Агар ҳамиро ман пеша ки хати Ралик Навик мехондам, ҷудо шудани ҳамиёрам бори мо мекардам. Бори сари шумо. Хайрат нахондам. Як нафар навиштааст ки тамоми репсароён бояд текстро аз шумо гиранд. Агар ягон репсаро хоҳиш кунад менависӣ? Ростӣ не, ман вақти бисёр надорам озиро ки мисол дар худам даже текст менависам. Пурра репервар як текстои менависа ки на махсусан нивон гарнини текстош сурай бақувватай. Хай бо кия эҷад мисол на Карлеон слишком текстои смислни дор менависа. Хай СВС ҳозир нахондааст. Бо кира ман гуфтам метавонам ки текстои бақувват дора, маънидор дора. Навик текстош маънӣ дора, Марио текстошон беҳад маънои калон доранд, беҳад текстои хуб менависанд. Намедодам ора рекомендован мекунам. Пурра репере ки текстои соз мехонанд. Ҳар як репероиро ки шумо мегӯед текстошон соз нестай, во ба мухлиси худшон созад, во дигар мотив дар зур менависанд. Во мисол дар бораи андеграунд ёки дар бораи кӯча як хеле менависанд ки ман нависта наметавонам ранги во. ҳатто то чизе ки ёдам маъқула ё хиёл мекунам ки ман ҳама дар зур менависам. дар инҷа нависиянд ки акаи Шаҳбоз гапат надорам, шери нари, просто гарданат пашм надора. Дар ҳаминҷа хитам ҷавоб додагӣ ҳами гапи ҳамёда. Бисёр комментариёда ҷавоб метиҳӣ? Ҳамашда ёки не, мисол ҳаст одамое ки претензия мекунанд. Ҳаст одамое ки чӣ хел бигӯям типа унамон қадар одам чанд ҳазор одам гапи не унамон ҳаракат мекунад ки тра айб табиа. Хати ба як комментарий ма ҳеч намешам, просто бисёр хеле одаморо ки одамое ки реально дархост доранд, ягон именно ягон репа ягон ҷошо нафаҳмида, дигар хел фаҳмида, дигар хел фикр мекунад, ҳаракат мекунад, ора бифаҳмонам. Як нафар гуфтааст ки нафаре дизлайк мемона ин ҳамон реперои ноуҳдабаро ҳастанд. Талхашон кафидагай дар маҳорати шонемсӣ. Фикр мекунӣ ҳамхе боша? Не, хе нест. Нест. Не, пурра одаме ки маҳорати ма маъқулш нест. Ба ғайри репсароён. Ба ғайри репсароён пурра шаҳрвандои оддие ки на реп мехонанд, на ҳеҷ на дӯсти ман, на душмани ман, просто ҳамон чиз маъқулш намешавад. Фикр мекунӣ ки ягон нафар ҳамин репсароёне ки мисол ҳастанд ҳамин
ҳозир бисёр мисол ҷавоно ки мисол ҳамин репда завқ доранд фикр мекунӣ ягон таяваё мисол дар таги ҳамин клипу mp3 ки мепартоӣ менависанд ҳам хеле гапҳои мисол қабеҳ ё ки ягон таъриф мисол фикрошона менависанд. Ну ака так да бигирем кофтани комментариёи вазифаи хитай ба гуфти даастам. ба фикри ман ҳаст. Медонӣ бо куҷо савол метӣ? Не ман гуфтам ай дани шумо Ну хай ман надидам. надидена то ин вақт. Ака ҳаст одамои комментариёи безеб менависанд. Ман фикр мекунам мухлиси дигар реперҳои ман фикр мекунам реально одамое аст ки маъқулшон нашид. Вот допустим дар раҳ рафтестай се бачаи ёш рафтестай дар дасти ҳар сеш гул рӯзи 8 март ин маъноиро надорад ки ҳар сеш пеши арӯсошон рафтестай. Яч ба хоҳаршамо ки харида, яч ба арӯса, яч ба модарша. Яъне ки ҳар одам ҳар хел понятка дорад. бале беҳтарин дар соли 2020 як фристайли 10 минута хонем мисли аввала. Ҳаракат мекунем. ҳатман рафтани шонемси аз репи тоҷик мисле ки Роналдо аз Реал рафт чӣ назар дорем? Ну чӣ хел бигӯм ин гап хатое. Ну вақте ки Роналдо рафт Реал хор шид бигем. Ай реп бема хор намеша. роҳи худша давом метиҳад бо нафарои пайдо ман чӣ ки мешаванд. да як репам барои брачкам раҳматӣ хондагӣ будам. мегӯм ки мегӯм ин дунё бе маву ту бидон ҳеҷ вақт намеша зиқ барое ки ранги маву тура ин дунё бисёр дид. Репам ранги ма бисёр дид медона ки бисёр мебина. Реп бе ма ҳеҷ намеша. Ну ман бе реп зиқ мешавам не ки хай. Это не факт что ки бо ягон бовна мекавам мегардам. мухлиси футбол ҳастӣ? мухлиси футболку нестам, мухлиси Роналдо ҳастам. беҳтарин хоб акай Шаҳбоз дар ғарибӣ нестӣ лекин чӣ хел дарди ғариборо ҳис мекунӣ? Чӣ хел бигӯм ака миҷаша вақте ки ман текст менависам ман тасаввур мекунам пеши ҳама химат дар ҷаво мемонам. Вот допустим дар бораи вақте ки мехонӣ ки якаби модар дунё гузаштагӣ дар бораи ятим мехонӣ ман тасаввур мекунам реални картина ки нами ҳолат да маям мисол ма оча надорам ман хона медорам чӣ хеле метава ғарибӣ да ман мехеле хай медонӣ ки меравам бачаҳо кор мекунанд хай мебинӣ ку азобшон интернет аст кидачон мекунанд хай на аэропорта ҳама ба чишми худаш дид ҳама медонад ку мисоли пуршудагӣ бидан намехеле ҳаминҳо дида мисол фикри хитона менависем. нигоҳ какай бурҳон матра чӣ бигӯм худ ма дӯсти тим худ душмани тим мисол фарзанда даи барнома ту раис дорӣ бахтана мисол қалом дорӣ утра мега фалон дам файр ки халқ вибур мекунад ту винуждени ҳам одама мисол мегирем ту мара шум мебинӣ ма душмани тим ту плюс ки этаму мара должни дават кардан ма барномаи ту да миём уже ма медонам ку фикри чия ту любой одам дар ҷои ту боша мехоҳад ки худ дӯстша худ душманша фарзанда просмотр калон ша барномаш эффект бита оилик зиёд ша ё суми да худи каналаш зиёд ша мисол ҳамин чӣ хеле ки фикри тура медонӣ амурам медонӣ ки ғарибӣ барои чӣ мераванд чӣ ният доранд чӣ мақсад доранд амурам ҳамин хеле акай Шон салом дар бораи донишҷӯи ошиқ як трек мехондин хуб мешуд. ба фикрам аллакай саволам ҳамин донишҷӯ хид мисол ҳамин донишҷӯ ба фикри ҳамин соли аввал мебиан мехонанд соли дуюм уже ҳамаш ошиқ мешавад. хай давар дарсотон обхоне бар ман хам мегӯм ки допустим ҳамин ишқ ошиқ як ҳолате ҳаст як як давре ҳаст ки мегзарад тез и плюс ҳеҷ вақт барои ошиқ шидан саросима ҳам нашин ин чиз дершавӣ надорад. главни ҳамин бидонед ки чӣ хел бигӯм реально вақте ки ман пеш даврое ки ё пацан ёшдам 2008 қатъиан духтараке ки мегаштем ёкта ман история нақл мекунам ки реально чӣ хеле ҳолат буд ки ӯ духтар қатъи як пацан мегашт ӯ пацан сумдор буд мошин пошин меомад мебурдш исоса қатъи ӯ барои ин гап месад қатъи ма барои ки ман репер мара мешинасанд важлат мекунам туда-суда чиста статусни одами камбағала без статуси сумдор мақсад ҳардаш дар кор буд а ту прикинь ки вақте ки як ҷо мехонӣ як ҷо кор медорӣ ба обрӯ тайпода мошина нишастай вақте ки як касам ошиқ мешай мисол одамое ки рашки сахт мекунанд ман фикр мекунам ки вақте ки духтара мезанӣ рашк мекунӣ мисол ман мисол хай будай сари манам гузашт лекин ман фикр мекунам ки агар одама дилшай худаш пур боша
духтар чизе мехостагиша касе мехостагиша дар рӯи ту бибинам ман фикр мекунам ки ӯ дар рашкат наистоида дигар ӯ дигар повод намета барои рашк кунӣ повод намета ки изменят кунӣ да мақсад главни аввал хитона ба қувват кунед ошиқ мешин баъд бале ҳамаи мухлисонат навиштанд ки акаи Шон репа баҳс накун чӣ гуфтани мухлисода ну шумо тасаввур кунед ки ман шуморо чӣ пример меорам да вақте ки инсон як корда ният мекунад мисоли одӣ мегирем вот за рулем мешинем мошинда дил вақте ки мега баҷиқ сарште бигзар абгонку метонӣ ну явна медонӣ ки васвасаи шайтона но при этом ҳама вақт ҳаста бояд чизе ки як овозе ки тра мега ки нака бес фикри хоната фикри ирака мисол як малоикаи неки ки да китфитай мисол ака чихе бугум аре мухлисои ма айрӯи ҳурмат меган айрӯе ки қатимаи қасол одат кардаган айрӯе ки мо қати мухлисон ҷураем мегем бо мухлис нестан о ҷуровоман мегем о бародарои ман ки мисол мо яҷо мешитем яҷо чақчақ мекунем не ки мутаассифона ма вақте ки хонаи худо мера вақте ки нияти макка мекунӣ худ ман имсол натон даже рафтам мисол не ки ман ният кардам мисол просто ман мехоҳам ами ман откритам мегӯям ами қасум дора ин ҳамқа дахот дора дахотш беад калон баракат нест сумиамида намедонӣ зиндагӣ чӣ хел гузаштаст режими хоб рӯз бедори шаб хоби вақте ки ту зиқи дар пеши салом мекунанд ё суратгирӣ ту должни бихандӣ вақте ки тра дар саҳна дар прямои эфиро мебинанд ҳама вақт хирсанди ҳама вақт висёли ина мисол ман қачон чақчақ мекунам не ки ҳаёт пури проблема дорам ман настрой надорам зиқам во мана дигахе представит мекунам дар рав мебинам вақте ки ман недовольни рожа рафтаиса ман мегӯям и показуха будай дар интернет мисол публичный жизнь қинай вақте ки ина мисоли гап мегирем ман додарам дар больница буд вақте ки уже духтуро гуфтанд ки мо гарантӣ наметавонем зинда монда ман хештагӣ дар пеши больница гирия дорам як касон ага кайшон сурат намегирем ака ту прикинь ки ҳамин ҳолат намефурад гумдам сурат гуфтам қатими худ мухлисша худ касе боша мисол публичный жизнь ман қаша фаҳмидам ки рӯз то рӯз аввал ҳама орзу мекунад ки популярни ше бишносанад баъде ки мераси ячки медӯзи кепка риш медавонӣ ки нашносанад мақсад ами рӯз то рӯз қиинтар мешавад публичный жизнь ҳаёти ма то қайма нест ҳаёти ма чихе бугум ҳаёте аст ки чанд каса тақсим кардагия мисоли гап як телаи ма танаи ма ҷисми ма бояд ки дурун чандта агар бигирем ки рӯҳ соҳиби ҷисма бигем ҷисми ма чанд соҳиб дора бигем ки во мехоҳанд ки маро хеле бинанд во мехоҳанд ки маро хеле бинанд во дар пӯсти мо мегӯянд ки не ягон кор мешавад мисол ма кардане нестам он кора дар комментария мухлиси ма разбор мекунад ки шон шер нара мекунам ин кора агарам кора дасти ма намеояд ман должнам ки барои мухлисам падбадӣ нашафтам мо ҳамон кора химо маҷбур мекунам хотя результат ман месӯзам мисол публичный жизнь қина плюсошам дора плюсошам бисёре не ки основной намеша қати зана гудаку як ҷо мера чихела иш меояд сурат мегира ё ки хеле некрасиво чихела ту зан тавассут мемонӣ як бор бесӯзим як сурат мегирем ё мо байни раҳда ё бозорда ё ки мисол ҳаст одамое ки менталитетшон паст аст одамое ки тафаккуршон паста ина мебинанд баъд репорта баланд баланд мехонанд ту қати падарти ту қати модарти ту қати хештаворти ай чизо изоҳ мекашӣ фикр намекунам ки и охирон барномае ки мисол худат иштирок кардастӣ бо мумкин то вақте ки мисол ба карьераи худат нуқта мегузорӣ дигар барномодам иншолло ки хай даъват мекунем ё ки мисол дигар барномае ки мисол дигар нафарро мисол барнома мекунанд мисол уҷа чӣ мекунем мисол баромад мекунӣ худат дар ҳамин барномаи мо як намедонем 4 мисра боша ё 2 мисра боша 6 мисра боша як репи хита ранги ҷамъбастӣ боша ҳамин барномаи моро ҷамъбаст кунад ва ай репои хитм бихонам фарқ надорад ночар ҷонбахш бачата ки қапида граикаҷа ошиқам гуфта интихоб карда каёти фача бангачарса пива як гувар сигарет дураи мактабу универ фақат қатиреб мактаба тонаҳа хондам даёд майтон доҳим синфи наиге шоида касе хонда буд қатим акай шон мегем барое ки мумкин дар барномаи мо охирон
боша ки мисол баромад кардестай мумкин баъди иншоалло дар насибуш боша худо хоҳа тиштия хонаи худоро зиёрат мерава баъди ҳамин тамом мешава карьераи худаш бароям қа мегӯем ки номи шона як тараф мемонем акай Шаҳбоз хуш омадем барномада зинда бошен раҳмат шумода ки сухани моро рад накарден вақти худтона дареғ надошта омаден барномада иштирок карден як бори дигар миннатдорем айноми канали Team Music Awards раҳмати калон брат зинда бошен дӯстои азиз барномаи мода акай Шаҳбоз буданд бо тахаллуси шонемсӣ то барномаи дигар хай подписатсия кунен лайк монен фикротона дар комментария нависен бо дигар меҳмоное ки ҳастанд ки дастҳои ниан мо даъват мекунем дар барнома қатъишон инам мешинем суҳбат мекунем зинда бошен